дуруд ва ба барномаи мо хуш омадед. ахбори имрӯз 13 сентябр аз студияи радиои Озодӣ аз Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. имрӯз дар барнома Хуҷанд бо гашти низомӣ ва барномаи фарҳангӣ ба пешвози президенти Тоҷикистон ва таҷлили 25-умин солгарди мустақилият дар пояи муҷассамаи истиқлол омодагӣ мегирад. Ӯзбекистон 4 ходими пойгоҳи ҳавошиносии Қирғизистонро аз боздошт раҳо намуд, вале мушкили ташхису аломатгузории марз боқӣ мондааст. ин ҳукм танҳо дар қаламрави Ӯзбекистон қувваи қонунӣ дорад. дар ин ҷо инҳо бегуноҳ эътироф шуданд. ҳукми судӣ ба онҳо ва фарзандонашон ҳеҷ таъсире надорад. русия аз истихроҷи ангиш дар ҷазираи Норвегия нафи зиёд намебардорад, вале азм дорад ки ба ҳар қимате дар Шпитсберген боқӣ монад. Its low production is low quality of the coal and they don't have much money for the coal. ва акнун тафсири хабарҳо. Сафари кории раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд идома дорад. Эмомалӣ Раҳмон баъд аз буз кардани чанд иншоҳо дар ноҳияи Спитамен бо сокинон ва фаъолони ноҳия мулоқот кард. пештар аз ин президент ба ноҳияи Зафарободу Мастчоҳ ҳам рафта буд ва чанд иншоотро ба истифода дод. қарор аст раиси ҷумҳур сафари худро дар Хуҷанд ҷамъбаст кунад, ки дар он ҷо бахшида ба 25-умин солгарди истиқлолият гашти низомӣ ва барномаи театрӣ доир мешавад. аз ҷарони омадагӣ ба ин чорабиниҳо ҳамкори мо Хиромон Бахозода ва маъсуми Муҳаммад Раҷаб гузориш медиҳанд. дар Хуҷанд, маркази вилояти Суғд, садҳо донишҷӯ дар канори муҷассамаи Истиқлол барномаи нави ҳунариро тамрин мекунанд. ин барнома қарор аст рӯзи 14 сентябр дар ҳузури президенти Тоҷикистон ва мақомоту фаъолони ин устон намоиш дода шавад. дар арафаи таҷлили 25-умин солгарди истиқлоли кишвар ва сафари раҳбари Тоҷикистон ба вилояти Суғд, садҳо коргар шабонарӯзӣ бо анҷоми сохтмони иншооти ҷашнӣ машғуланд. бунёди муҷассамаи 25-солаги истиқлоли Тоҷикистон дар Хуҷанд 4 моҳ пеш шурӯъ шуд. муҷассама дар чорроҳаи нақлиётии хиёбони ба номи Раҳмоннабиеви Хуҷанд бунёд шудааст. кохи ансамбли рақси Чаманоро дуввум иншооти ҷашнӣ ва як бинои 3 табақа аст, ки дар паси муҷассамаи рӯдакӣ дар паҳлӯи ҳукумати вилоятӣ бунёд шудааст. мақомоти Суғд мегӯянд ба истиқболи ҷашни 25-солагии истиқлоли Тоҷикистон на камтар аз 100 иншооти ҷашнӣ ифтитоҳ мешавад. онҳо мегӯянд дар 6 моҳи аввали соли равон 53 корхонаи коргоҳи нави ҷашнӣ бо беш аз 1700 ҷойи нави корӣ таъсис дода шуд, вале саҳми иншооти ҷашнӣ барои коҳиши мушкилоти бекории сокинон чандон муҳим ба чашм намерасад. беш аз 200 000 сокини вилояти Суғд дар муҳоҷирати корӣ дар Русия ба сар мебаранд. Абдураҳмон Қодирӣ дар як суханронии қаблияш бо ёдоварӣ аз карони Наврӯзии Хуҷанд гуфт, ин гуна маъракаҳои боҳашамат ягонагиву дӯстии мардум ва тарғиби арзишҳои миллии мардумро нишон медиҳад. бинобар ин ҷашни истиқлол низ дар Хуҷанд на камтар аз ҷашни Наврӯз мутантан ва боҳашамат ҷашн гирифта мешавад. барномаро бо хабаре аз Сурия идома медиҳем. бар пояи гузоришҳои расида ҷонибҳои даргири Сурия як рӯз ин ҷониб оташбасро риоя мекунанд. котиби давлатии Амрико Ҷон Керри ин созишро, ки бо миёнаравии Амрико ва Русия ҳосил шудааст, охирин имкони ҳифзи сулҳ дар Сурияи Муттаҳид номидааст. агар ин созиши оташбас дар давоми як ҳафта риоя шавад, Амрико ва Русия дар якҷоягӣ бар зидди гурӯҳи ҷабҳаи Фатҳи Шом, ки дар гузашта ҷабҳаи Нусра ном дошт, ва гурӯҳи давлати исломӣ, ки ба созиши оташбас ҳамроҳ нестанд, амалиёт роҳандозӣ хоҳанд кард. рӯзи душанбе президенти Сурия Башор ал-Асад дар намози ид дар яке аз масҷидҳои канори Димашқ иштирок кард. мақомоти корҳои дохилии Хатлон чанд нафареро боздошт кардааст, ки дар ҳамла ба манзили мансабдори хадамоти гумрук айбдор мешаванд. намояндагони мақомот мегӯянд гурӯҳи 3 нафараи ниқобпӯш аз хонаи Қурбон Зуҳуров $48 000 ва мошини хондаашро рабуда ҳамсару кӯдаконашро лату кӯб карданд. ба гуфтаи мақомот, ҳамла шаби 7 ба 8 сентябр сурат гирифтааст. ҳоло ба ҳайси гумонбар дарозани 3 нафар боздошт шуданд.
тоҷикистон бо табиати зебо ва ҳамчунин мавзеъҳои таърихиаш ҳамеша таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро ба худ ҷалб мекунад. ба виҷа дар чанд соли ахир шумораи ҷаҳонгардоне ки мехоҳанд истироҳат ва сайёҳати худро дар минтақаҳои зебоманзари тоҷикистон сипарӣ кунанд то рафт зиёд мешавад. дар ин миён афзоиши талабот боиси пайдоиши баъзе мушкилот ҳам мегардад ки сайёҳон барои хоб ҷои хоб муносиб пайдо намекунанд ва ё ҳайрон мемонанд ки дар куҷо қазои ҳоҷат намоянд. ҳамкорам Барод Юсуфӣ дар бораи кӯшиши мақомоти Тоҷикистон барои ҳал кардани ин мушкилот нақл мекунад. мақомоти тоҷикистон тасмим гирифтаанд дар канори шоҳроҳҳои асосии кишвар дар ҳар 50 километр як ҳоҷатхона ва дар ҳар 100 километр меҳмонхонаҳои хурд бунёд кунанд. ин тасмим бар асоси барномаи давлатии рушди соҳаи сайёҳӣ дар тоҷикистон то соли 2017 рӯи даст гирифта шудааст. дар тӯли роҳи бештар аз 300 километрии Душанбе-Хуҷанд танҳо чанд ошхонаро берун аз маҳалҳои зист мушоҳида кардан мумкин аст, ки махсус барои мусофирон бунёд шудааст. дар тӯли роҳи беш аз 700 километрии Душанбе-Кулобхоруғ маъмулан ошхонаҳо зери ҳавои боз фаъолият доранд ва оддитарин шароити санитарӣ риоят намешавад. мусофирон дар тӯли ин роҳҳои тӯлонӣ барои қазои ҳоҷат бояд то расидан ба чунин нуқтаҳо сабр кунанд, ки низ ин нуқтаҳо ҳоҷатхона доранд. Проблема нами авхотои соз намекунанд аз талавода қимат метана ами авхоти ами овпапа мекунанд метана ами 10 метр мераги шикамдард мешавад дига намедуни ки ҷо бипарам барам дивижени бисёр хай дига хай маҷбури кам дара бипария чикини ҷарша ёда дадайро мерая ин ами хели зимистон ҷваз мина як тобистон я бало мекуни ҷои хоб нест ам дур мошин даем агар ина дар мирғо боша агар хиндакӣ вазмина 35-40-45 ай дар мошин хоб кунӣ агар мотор кор накунам мурдагӣ ёхами асуд карда. камбуди махсусан ҳоҷатхона дар канори шоҳроҳҳои тоҷикистон боис ба нигаронии мусофирони дохилӣ ва канораҷӯии сайёҳони хориҷӣ аз сафар ба манотиқи кишвар шудааст. вақте ки вазорати нақлиёт маблағи калон дошт бояд дар нақша мегирифтӣ дар ки ҷоҳо ҳамеша ҳоҷатхонаҳо мекарданд. албатта меҳмонони хориҷӣ вақте ки мияни шароита моро мегӯянд барои мо як чӣ бигӯем мумкин айбам шавад. тӯли роҳҳои мошингарди тоҷикистон бо шумули роҳҳои дохилӣ ҳудуди 28 000 километр аст. тақрибан 5 000 километри ин роҳҳо мақоми байналмилалӣ ва сатҳи ҷумҳуриро дорад. 90% мусофирон ва 80% борҳо дар дохили тоҷикистон аз тариқи роҳҳои мошингард кашонида мешавад. Барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. барои як маҳбуси собиқ дар Душанбе ҳамагӣ 2 соат кофӣ буд ки дубора ба зиндон баргардад. Абдуқайюм Уроқови 59 сола ки ҳафтаи гузашта дар пайи тасвиби қонуни аф мисли ҳазорҳо маҳбуси дигар ба озодӣ баромада буд, баъд аз дуздӣ ба дасти пулис афтод. ӯ дар назди бозори Шоҳмансури шаҳри Душанбе ҳамёни занеро бо як телефон ва 360 сомонӣ ғорат мекунад. нисбати Абдуқайюм Уроқов барои дуздӣ парванда боз шуд ва ӯ аз нав ба курсии айбдорӣ нишаст. бино ба маълумоти Додистонии Кул давоми 2 сол наздики 1000 тан аз зиндонёни озодшуда аз нав ҷиноят содир карданд. ӯзбекистон 4 шаҳрванди қирғизистонро ки дар минтақаи марзии баҳсии Ангартао боздошт шуда буданд раҳо намуд. 24 август полиси ӯзбекистон шаҳрвандони қирғизро ки дар пойгоҳи алоқа воқеъ дар Ангортао кор мекарданд тариқи чархбол ба Ӯзбекистон бурд. баъд аз гуфтушуниди тӯлонӣ боздоштшудаҳо раҳо гардиданд, аммо мавзӯи баҳсноки минтақаи марзӣ то ҳанӯз ҳал ношуда боқӣ мемонад. Кайумар Сиатто дар ин бора гузориш медиҳад. این زنها شاید هر روز تصور میکردند که چگونه نزدیکان خود را دوباره به آغوش میگیرند. از زمانی که پلیس ازبکستان آنها را بازداشت کرده بود، قریب 3 هفته سپری می شود. امشب بعد از گفت و شنود طولانی، کارمندان مناره تلویزیون را در مرز به خانه بازپس فرستادند. رها شدگان خسته و کمگپ همگی شرایط بازداشتگاه را خوب ارزیابی میکنند. همه چیز خوب است. خرسندم که به مقامات انتظامی و رهبران کشورهایمان میسر شد که زبان یکدیگر را یابند. در آنجا با ما مناسبت خوب داشتند.
шумо ки ба мо чунин хурсандӣ овардед инро ҳамчун тӯҳфа аз мо бигиред. бархе аз пешвозгирандагон фурсат ёфта барои кормандони полис тӯҳфа омода карданд. сокинон озодии шаҳрвандони қирғизистонро маҳсули заҳмати онҳо медонанд. бархеҳо ҳатто интизор надоштанд ки боздоштшудаҳо маҳз ҳамин рӯз озод мешаванд. мақомоти қирғизистон дар мавриди ба кадом шарту шароит озод шудани 4 нафар боздоштшудаҳо чизе намегӯянд. дар он ҷо бо ҳукми суд бачаҳоро ҷарима карданд. ҳарчанд дар нисбати онҳо бо айби убури ғайриқонунии марз ҳукми суд ҳам содир шуда бошад, ин ҳукм танҳо дар қаламрави ӯзбакистон қувваи қонунӣ дорад. дар ин ҷо инҳо бегуноҳ эътироф шудаанд. ҳукми судӣ ба онҳо ва фарзандонашон ҳеҷ таъсире надорад. аммо тақдири минбаъдаи пойгоҳи алоқа ки деҳоти атрофро бо мавҷи телефон ва бозпахши барномаҳои радио таъмин мекунад, норӯшан боқӣ мемонад. ин пойгоҳ ки дар он 4 нафар қирғизистониҳо кор мекарданд, дар кӯҳи Ангартоо қарор дорад. ба гуфтаи мақомоти Бишкек, макони ҷойгиршавии ин пойгоҳ ҳамчун марз ҳоло шинохта нашудааст. ба кадом ҷониб тааллуқ доштани онро бояд як комиссиони вижа муайян кунад. бар замми ин иддао, расонаҳои давлатӣ инчунин фарзияи дигареро пешниҳод мекунанд. ба гуфтаи онҳо, гӯё қаламрави Унгартооро дар замони раҳбарии президенти пешин ба кишвари ҳамсоя доданд. маълум нест ки дар ин робита дар Тошканд чӣ андеша доранд. ин қазияро онҳо ба ҳеҷ шакл шарҳ намедиҳанд. аммо марзбонҳои ӯзбак ҳар рӯз дар соати муайян посбонҳоро иваз карда барои низомиёни худ ғизо меоранд. дар як ҷазираи Норвегия дар ҳалқаи Арктика як бошгоҳи дурафтодаи Русия боқӣ мондааст. дар маҳаллаи Баренцбург дар ҷазираи Шпитсберген тақрибан 500 нафар зиндагӣ ва кор мекунанд. аксарият ангишт мекунанд, ҳарчанд фоида аз корашон кам аст, вале зоҳиран Русия азм дорад онро нигаҳ дорад. ҷузъиёти бештар дар гузориши Тоҳири Сафар. اینجا جزیره شپیتزبرگن در حلقه آرکتیک است که به نروژ تعلق دارد. ولی سفر به اینجا بازگشت به شوروی سابق را میماند. اتحاد شوروی سال 1930 یک کان استخراج انگشت را در اینجا اجاره گرفت و این پایگاه دور افتاده هنوز هم در اختیار روسیه است و از طرف آن مدیریت می شود. یوری سیلنکو 17 سال باز اینجا کار میکند و مثل دیگر انگشتکنها اوکراینی است، ولی میگوید رابطه‌های بدی روسیه و اوکراین اینجا برایشان مهم نیست. انگشتکنهای اینجا مزد نسبتاً خوبی میگیرند. کان انگشت و شرکت روسی آرکتیک اوگال تعلق دارد و تمام شهر خانه‌های انگشتکنها و مهمانخانه و کشتی‌ها نیست. هرچند سالهای زیاد است که شرکت زیان می‌بیند، ولی به شرافت کمک‌های دولتی روسیه کارش را ادامه می‌دهد. از برنسبورگ تا مرکز شهر لونگیاربن در نروژ با قایق در 3 ساعت می‌رسید، چون مسافت بین آنها 55 کیلومتر است، ولی گویا به جهان دیگر سفر کرده اید. در اینجا سیاحت جای انگشتکنی را می‌گیرد. خبرنگار نروژیایی بیرگر امونسن میگوید روسیه برای نگه داشتن کانهای انگشت فقط یک شرط دارد. روسیه بر اساس قرارداد فقط در صورت میتواند اینجا بماند که سرمایه گذارد. I've been talking with people high up in the Russian system about Barentsburg, and he made it very clear at that time, that we are in Spitsbergen and we are going to stay in Spitsbergen. And the coal production in Barentsburg is not important at all. It's low production, it's low quality of the coal, and they don't have much money for the coal. روسیه حالا عزم دارد مرکزی علمی زمین شناسیش را وسیع‌تر کند. مدیر مرکز هم بسیار خوشحال است. Очень большие средства выделены для развития науки именно на Шпицберге. Я прихожу вот сюда, смотрю на горы, на воду, и происходит очищение. И внутренняя духовность у тебя повышается. А вот первый раз, когда я сюда приехала, в 91 году, представляете, вот как будто родное что-то. زیبایی شپیتزبرگن با سیاحانی که اینجا میآیند عین احساس را می‌دهد. روز انگشت اینجا تمام می‌شود، ولی چنین به نظر می‌رسد که روسیه راه دیگری را برای ماندن در اینجا پیدا می‌کند.
و یک خبر خوبی فرهنگی شهر کیوی اوکراین سال آینده میزبان آزمون سرآیندگی یوروویژن می شود. حق برگزاری یوروویژن 2017 را در اوکراین آوازخوان قریم جماله به دست آورد. اخبار و گزارشی بیشتر از این را می توانید در وبسایت ما، صفحه های آزادی در فیسبوک، ادنکلاسنیکی توییتر و همزمان رادیو آزادی برای تلفن های همراه پیدا کنید.